ассалому алайкум дӯстои азиз, мардами ютуб тамошобинони канали Саудо ТВ. Имрӯз 19 май 2026 сол 10 то хона аз шаҳри Душанбе. Нафаре ки аз Душанбе хонахар ҳастен, ҳамин навора тамошо кунен. Квадратҳои мақсад 45 то 65 квадрат навор кардем, тамошо кунен. Одамое ки мақсад нарх навои хонаҳои Душанберо хоҳиши фаҳмидан дорен, ҳамин навор иншоалло ки шумо намефаҳманд ки мақсад нарх наво дар Душанбе чӣ хелае. аз дохили Душанбе фақат навор кардем. Хонаҳое ки мисол навор кардем, хонаҳои тайёранд дӯстон. 80% хонаҳои тайёр, нархҳои арзон. худо хоҳад маъқултон мешавад, наворро тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp чизе ки ҳаст муроҷиат карда метавонед. ҳатто омада аз пешам хонаҳоатонро навор карда, хушрӯ карда дар якчанд сайтҳо аз ҷумла YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар фурӯш мегузорем бачаҳои азиз. яъне ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонем. чунки тамошобина ҳама мардум ба хотири хонаҳо тамошо мекунанд. навора шурӯъ мекунем бачаҳои азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашро мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунем бачаҳои азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортонро мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметавонед. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳои азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигӣ ки дар Душанбе қарор дорад. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар умум 4 ҳуҷра, 6 сотиқ замин, 310 000 сомон арзиш дар лутчоби болоҳай назди масҷиди ҷумъахонида қарор дорад. дохил ба шаҳри Душанбе мешавад. срочна фурӯшӣ 4хонага 6 сотиқа об свети доимӣ доранд. одамо аз роҳ, яъне ки аз роҳи калон 150 метр дӯстони азиз мақсад роҳ масофа дорад. маршрут 47 пеши хона меравад. бештари маълумот бо телефон рақамҳои 0202 метавонед аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат бикунед дӯстон. фикр мекунем ки нархи соза бачаҳо ремонтам кардагӣ тайёрай 6 сотиқаи 4 хонаи 310 000 сом иншоалло бо муомилат дорад. марамат кадомитон ай Душанбе хонахар ҳастен, ака қатъӣ масъия кунем бигирем бош. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дар ҳамин дом дӯстон, мо дар ошиёнаи шашум 40 квадрата дорем дӯстони азиз ки як хона кардагӣ, як хонаи тайёр хушроҳ. илтимос мегӯяд баъди соати 14 занг занен, яъне ки баъди абед метавонед дӯстони азиз занг занен. фақат серёзно, чунки хайхидмонам баъди абед мақсад видео кардем. хуб, як хонага 40 квадрат дар этажи шашум, дохил ба ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе. хона қарор дорад дар поёни корвон, роҳи завод Айраҳи Калон 300 метр, доми 6 этажа. хона дар этажи шашум ба ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. аз ҷумла шкаф, холодильник, термикс, ҳама чиз дорад. ба наздикии хона маршрути 88 41 42 52 5 70 27 28 43 55 2 як вайра ғайраҳо мегзарад бачаҳо. 329 000 сом дар ҳамин дом. марамат занг зан масъия кунем бигиремш.
дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. одамое ки аз ноҳияи Сино, яъне ки хонаи назди ҳавлигӣ гуфтесен, дар умум 1 сотиқ замин дӯстои азиз, 1 сотиқ замин 2 хонагаҳай. срочна фурӯшӣ, райони Сино, адрес 103 микрорайон, пушти Спитаменбонг мега, документош техпаспорт, сертификат, легализатсия, яъне ки дорад ремонт кардагӣ 2 хонага, яъне ки 0.8 сотиқ, ҳама 1 сотиқ ҳам надаст, 0.8 сотиқай, як этажахай, 400,000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои 47-74, агар лозим бошад занг занед бигирен дӯстон. 0.8 сотиқ, 2 хона, 103 дайвачако, шартиша медохим бошад 400,000 сомон. хай бояд чинем чи иншоалло савдо дорад. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, чизе ки дар кораи комментарияда нависонда монен бача азиз. мегзарем ба 4-умин квартираи фурӯшимон. дӯстони меҳрубон, квартираи фурӯшӣ дар Якачинорай. Якачинорда қарор дорад. Як хонага квартираҳай дар этажи 3-ум қарор дорад. масоҳаташ 32 квадратай. Як хонаи мақсад средни кардагӣ тайёр. арзиш бинед, арзиш 405,000 худохоҳ бо муомила дорад. нафаре ки Якачинор хона гуфтесен, мақсад хонаи тайёр, квадрати майда, нархи дастрас 405 ячинем чи савдо дорад. дӯстои азиз, дар масъалаи лайкҳо бием дӯстон, лайкҳотонро монен. кадумитон душанбе хонаҳои фурӯшӣ дорем ку ватсапда муроҷиат бикунем, омада айпеш навор мекунем. Савдо ТВ обши 4 ютуб канал да реклама мекунад, тикток, телеграм, инстаграмда. мақсад ҳаракат мекунем ки ба зудӣ ҳамин хонаҳое ки мисол шумо дар фурӯш дорем буфурӯшем бутем бачаҳо. рафти тамошои наворам якта лайк кунед, дар канал подписатсия канал фуромӯш накунед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба 5-умин квартираи фурӯшимон. дар ҳамин дом мо квартира дорем, квартираи фурӯшӣ, якҳуҷрага квартира дар этажи 1-ум, масоҳати 36 метри квадратӣ, дар ноҳияи Сино, дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ мега, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Сино, тоҷирон, маҳаллаи Навбаҳор, доми 5 этажа, хона дар этажи 1-ум, 36 квадратни метр, ремонти тоза, қолин, парда, кухни, гарнитур дорад. медори зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатҳошам шартномавиай. рақамҳои 48-48 аз номи Савдо ТВ занг занед. 370 худохоҳ бо арзон мешавад. дӯстои азиз, дӯстои азиз, мегзарем ба 6-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комнатага квартира. чӣ тавре мебинед? ремонт кардагӣ, тайёр тиреза часпондагӣ, тиреза решотка гирифтагӣ. бачаҳои азиз, ремонт абой, парда, қолин, тиреза, абой, мақсад потолок ҳамаш хонхоҳ, тиреза ҳам часпондагӣ. 2 комната квартира дар этажи 1-ум, 45 квадрат, ноҳияи Фирӯзӣ, Душанбе, 490 муомилаш хати. бачаҳои азиз, хона дар наздикии бозори деҳқон ҷойгир мебошад. аниқтараш назди масҷиди ҷумъахонӣ. 2 хонага, 3 тиреза дорад. ошёнаи 1-ум ҳаста. бисёр азиз, хоб ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дорад, бо ҳама чиз 48 фурӯхта мешавад. 490, 45 квадрат, бо ҳамаи чизи 48. азиз, занг занем, масъала кунем, бигиренаш. ва дӯстони азиз, мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира дар этажи 10-ум, масоҳати 65 квадратни метр, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, 490,000. ассалому алайкум. хонаи зебо бо тамоми шароитҳои зиндагӣ, яъне ки муҳойиш дагӣ. азиз, мардум зиндагӣ доранд, срочна фурӯшӣ лифт дорад. маълумоти бештар бо тариқи ватсап рақамҳои 4774
490,000 нарх бо худохоҳад муомила дора. ноҳияи рӯдаки шаҳри Душанбе, этажи даҳум, як хонага 65 квадрат, боз муомила дора. занг зарем масакина бигирем бача азиз. нархҳои хонаҳо чӣ хеле арзонай, қиматай фикротона комментар акне ай ки ҷо хоҳан замин дар кор наистен худохоҳад мо ҳарака мекунем аз рӯи комментар шумо навор кунем бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ремонтош дараҷаи олӣ кардагӣ, духонага кардагӣ, этажи 13-умда, масоҳати 43 квадратни метр, ду хонаи хушру кухни, баня, ҳоҷатхона, коридорча. ин хона қарор дорад дар Душанбе, дар ноҳияи яъне ки Сино, дар Зарафшон, Зарнисор территория наздикии поликлиника 14. ай ҷабо Ҳисору Шайнар Рега рафтан осонтар, яъне ки наздиктар аст азиз. тараи тараф 28 то мехост азиз. 460,000 бо худохоҳад муомила дора. лозим боша занг бизанед аз рӯи канали Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибхона масакин бигирем дӯстон азиз. аз мо навор карданай бачако, аз шумо дастгирӣ. ҳамин чӣ қадаре ки рафт тамошои навора лайкҳо рамонем падилиса подписа шава. иншоалло бо хонаҳои арзон зиёдтар монда мешавад дӯстон азиз. марама рақамҳои 7744 занг занед, хонаро рафта харидорӣ кунед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи 15 масоҳати 41 квадратни метр дар циркай дар як качинор қарор доштааст. дохил ба Душанбе мешавад. 460 муомила дорад дӯстон азиз. як хонага квартира дар 15 этажа, доми 15 этажа, дом новостройка 41 квадратни метр бача азиза. метавонем намера шумо дӯстон азиз ду хонага кунем, барои ки як хонагаи калонай, ду хонага варианти кардан вуҷуд дорад бача азиза. шкатор кардагӣ, монтаж кардагӣ, стяжка пол кардагӣ, ду лифт дорад, свет ҳастай, постоянӣ ҳастай. хоб нарх шахай 460 мега. иншоалло бо муомила ячин ҷуҷ дора. аз уми канали мо Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат метавонед. цирк як качинор, занг бизанед, хонаро харидор кунед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартира бо тамоми санад ремонт кардагиай, масоҳати 64 квадрат, яъне ки квадрати беҳад калон, этажи 17, се хонагаи хушрӯи замонавӣ дӯстони азиза, дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 475 та худохоҳад бо савдоду рақамҳои 5335 метавонен занг зада хонаро харидорӣ кунед дӯстони азиз. чӣ хел мебинед хона бо тамоми санад шай. хона тайёр 98% тайёр кардагӣ ба талаботи зиндагии ҷавобгӯ. ҳамин ки хонара мехарен даромада зиндагӣ мекунед бача азиз. баромад беҳтарин вариант занг зад бигиренаш. дӯстон лайкотон рамонен, дар канал подписа сакнен. Саудо ТВ дар хизмати шумо. чизе ҳаста рӯй кунен, яки май пешам навор мекунем бача азиз. зинда бошен, равати моро тамошо мекунен. чизе ки дорен дар васаб рӯй кунен. хонаҳои Душанберо омада аз пешам навор мекунем. фақат шумо дар ватсап мо муроҷиат карда метавонед бошед. зиндаву сарбаланд бошед.